Салом дӯстон, як сайти нави дигар барои пулкоркунӣ ба таври автоматӣ силка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Вақте шумо регистратсия мекунед, як персонаж бе пул шумода метавон ва дар 1 соат 02 меёра, дар 24 соат 050 дар 30 рӯз 15 танга меёра. ва аз тарафи дасти рост баланси моро нишон досед, ки ба таври автоматӣ кор кардасем ва барое ки пулмонро бигирем, снятта интихоб мекунем ва ина 0.82 дар баланси мо мегзарад. ва ҷабо бонус дорад. Бонус ҳар 24 соат мешавад ва снят бонуса интихоб мекунем ва ина 0.04 дар баланси мо гузаштааст. ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад, мо арӯҷаҳоро мехарем ва бо воситаи арӯҷаҳо пул кор мекунем ва ҷамъа чандта арӯҷа харидагиам, ки ҳар 24 соат ба ма пул меорад. ва купи червячков интихоб мекунем. Мо ҳамин кирмакоро ки мехарем ва бо воситаи ҳамиҳо пул кор мекунем ва якумаш 15 танга меорад дар як моҳ 10 рублай, дуюмаш 82-50 50 танга дар як рӯз меорад ва чанд қадаре ки қиматтар бошад, ҳамон қадар пул бисёртар мода фоида меоранд ҳамиҳо. ва тарзи дигари пулкоркунӣ Квест дар инҷа мо пополнеде, агар 10 рубл гузаронем дар ҳамин сайт, мо 10 танга кор мекунем. ва агар мо 500 рубл бигзаронем, бисёртар кор мекунем. ва дар инҷа партнёр ҳастай, агар реферални ссилкаи шумо қатъи регистратсия кардан ва ё пул кор кардан ва шумо дополнительно пул кор мекунем. ва тарзи дигари пулкоркунӣ серфинга интихоб мекунем ва сайти аввалро мекушоем ва аз тарафи дасти чап мода таймер нишон медиҳад ва таймер ки бучид, мода сурат нишон медиҳад, суратро интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегзарад. ва ина моро сурати чарха нишон дод, ҳам охирони чарха интихоб мекунем ва ина дар баланси ман 0.60 танга гузаштаг. ва ҳамин хел мо сайтҳоро тамошо мекунем ва пул кор мекунем. ва агар бихоҳем пул бисёртар кор кунем, пополнита интихоб мекунем, дар балансмон пул мегзаронем ва пул бисёртар кор мекунем. ва ина пополнита интихоб кунем ва дар инҷа введите сумму нархмонро менависем, чанд сум гузарондагем ва бо воситаи ҳамин кашлокҳо Pair Equivalent, Юмани, Visa, Mir, Mastercard пул мегзаронем. ва Вестиро интихоб мекунем, метавонем пул бигирем ва курсаш 10 тангаш 1 рубл мешавад. Агар мо 10 рубл 1 рубл кор кардем мегирем ва инҷа навис ки минималка 1 рубл. 1 рубл кор карда пулотона метавонем бигирем. ва инҷа бо купи червячков мекунем ва инҷа мо арӯҷа мехарем. Вақте ин арӯҷа якумаш дар 24 соат 1 танга меорад, дуюмаш 0.3 танга дар 23 соат 3 танга ва сеюмаш мисол 0.5 ва ина сеюмаша харидем, куплена навис океро интихоб менем ва ҳар 24 соат мо 0.05 танга кор мекунем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.